вакилони порлумони Тоҷикистон созишномаеро дар бораи сохтмони панҷ мактаби русӣ дар кишвар қабул карданд. ин санад пештар байни ҳукумати Тоҷикистон ва Русия ба имзо расида буд, аммо баъзе аз вакилони тоҷик рӯзи 15 январ ҳини қабули ин созишнома гуфтанд дар ин мактабҳо на фақат таърихи Русия, балки таърихи Тоҷикистон ҳам омӯзиш дода шавад. ба дунболи баҳсҳо атрофи таълим дар мактабҳои русӣ раҳматулло мирбобоев, муовини аввали вазири маорифи Тоҷикистон, гуфт онҳо дар талоши тарҷумаи китобҳои олимони тоҷик аз тоҷикӣ ба русӣ ҳастанд. кӯшишам мекунем ки аксарияти зиёди ин китобҳо то моҳи сентябри соли 2020 аллакай рӯи чопро мебинанд бо забони русӣ. норасоии китобҳои таълимиро бархе аз омӯзгорони мактабҳои русӣ дар душанбе тасдиқ намуданд. дар ин синфхона хонандаҳо аз фанни тарихи нав дарс мехонанд. На ҳамаи онҳо китоби таълимӣ доранд. История в классах начинается с 5 класса. дарси таърих дар мактабҳо асосан аз синфи 5 ба хонандагон омӯзонида мешавад. бачаҳо ба ин фан таваҷҷӯҳи зиёд доранд. аммо инҷо як мушкил аст. норасоии китобҳо, аз ҷумла норасоии китоби таърихи умумӣ дида мешавад. таълими худи ин фан мушкил надорад. мушкил камбуди китобҳо аст. История у нас не хватает книг. русия соли 2019 бо дархости Тоҷикистон 48 муаллими забони русӣ, риёзиёт, кимиё ва биологияро барои таълим дар мактабҳо фиристод. қисме аз маоши онҳоро Тоҷикистон ва қисмеро Русия пардохт мекунад. бисёриҳо мақомоти Тоҷикистонро барои чунин тасмим танқид карда буданд. бо вуҷуди нигарониҳо аз норасоии китобомӯзгор, бархе аз масъулини муассисаҳои таълимӣ мегӯянд нисбати солҳои пеш дастрасӣ ба китобҳои таълимӣ ва таъмини омӯзгорони донандаи забони русӣ дар мактабҳо беҳтар шудааст. ба қариби мо як 25 нафар омӯзгоронамон аз аттестатсияи тахассуси олӣ гузаштанд ва ба фикрам сарбаландона ҳам гузаштем. хато намекунем, ҳамин гапа гӯем, муаллимомон мерасанд. дар раёсати маорифи шаҳри душанбе ба радио озодӣ гуфтанд мактабҳои русӣ мисли мактабҳои тоҷикӣ бар асоси як барномаи таълимӣ дарс мегузаранд ки он аз сӯи вазорати маорифи Тоҷикистон пешбинӣ шудааст. дар ин ниҳод тасдиқ намуданд ки воқеан ҳам дар бархе мактабҳо китоби фанни таърихи Тоҷикистон намерасад. ба иттилои расмӣ ҳоло дар Тоҷикистон беш аз 200 мактаби русӣ фаъол аст ки аз ин 32 мактаб фақат бо забони русӣ ва боқимонда бо забонҳои русиву тоҷикӣ ва англисӣ таълимро ба роҳ мондаанд.